Instagram реклама сар додани. Аввал ҳамин ду программаро установка кӣ. Play Market медурем дар ҷои поискаш калимаи реклама менависем. Анамие ки дар рӯи экран баромад ҳамира медурем, скачат мекунем, установка мешава худаш. Баъд дар дурин программа медуроем, через Facebook нишон мета, через вай медуроем. Иҷа дар баромад шумо дар мумкин набура ҳеҷ гап надора, як чави бар мекунем, готова да меҷиқем. Ба ин программа метавонед реклама сартем ва расходотонро бинед ва бинед ай кадом видео, ай кадом реклама чанд одам омад. Бо сарка Play Market медуроем, дар ҷои поискаш бизнес суид инем чизи нависагӣ маро менависем, инами логотип мебуроем, ҳамира скачат мекунем, баъд дар дурунаш медуроем. Ишам через Facebook нишон мета, через Facebook медуроем, баъд дале мекунем, ниси час мекунем, дар дурин программа медуроем. Шумо ҳамин қара бидонед ки ҳамин программаро скачат кунед, установка кунед ва видеои нав аждад кунед. Видеои нав дар бораи реклама кардан дар Instagram мешава ва ба воситаи ҳамин ду программа кор кардан чӣ хеюра истифода бурдан. Ягон савол доред, дар комментария гӯ, ҳамон лайки қазитам бигӣ бумо. ҳамин видеорам дар ҳама ишносотон роӣ кунем бародарои ман. Майли барои кор шумода ба пеш.